Дуруд ҳамдиёрони азиз, солҳои 2011 буд ки мо бо Муллозур Тоирӣ шогирда устод шудем. Сабаб ин шуд ки ман медидам ки устод беҳад корҳояш пеш меравад, беҳад шахси пешрафта аст, донишманд аст, бо илм ҳаст, таҷрибадор аст ва хостам ки аз вай кас ҳунар ёд гирам. ба суроғааш рафтам, суроғаашро наёфтам. ба телефонҳояш занг задам ки ба рақамҳояш ки телефонро гирифта, ман гуфтам устод, ман Бахтиёр Шоев ҳастам, ана мехоҳам ки дар назди шумо шогирд истам. устод гуфтанд ки ман дар Доғистон ҳастам, агар хоҳӣ ки шогирди ман шавӣ, ба Доғистон биё. бисёри устодон шогирдои худро месанҷанд. устод хаёл кард ки ман намеравам. як вазифаи қинд дар назди шогирд мемонад. ку месанҷад шогирд иҷро мекунад ё намекунад. ман иҷро кардам, билет гирифтам, ба Москав паридам, аз Москав ба Доғистон паридам. дар он ҷо бо суроғаи устод додагӣ устодро ёфтам. устод пешрост гирифт. аз омадани ман ваям хушҳол шуд, хурсанд шуд. гуфт ки боварӣ надоштам ки ту меоӣ. хаёл кардам ки ба ту қиндӣ мекунад, ту намеоӣ. лекин ки омадӣ, акнун ту шогирди ман ҳастӣ. дар он ҷо мо бо устод ҳамкориро сар кардем ва аз устод кор ёд гирифтам ва медидам ки устод дар санаторияи Дилфин буд. дар як рӯз то 400 нафар беморонро ҷавоб медод ва аҳамият медодам ҳамаи он беморонро бо гиёҳ тавбат мекард. гиёҳҳое ки дар Тоҷикистон ҳаст, Доғистондам ҳаст. баъзеашро устод аз ин ҷо бор карда мебурд. ҳамаи онҳоро бо гиёҳ тавбат мекард. ва аз устод пурсидам, гуфтам, устод, чаро гиёҳшиносон бисёр ҳастанду ҳама тавбат мекунанд, лекин тавбати шумо беморон тез шифо ёфта истодаанд. сабабаш дар чӣ бошад? устод гуфт, писарам, меъёрро донистан дар кор. ҳар як гиёҳеро ки бо дигар гиёҳ аралаш мекунӣ, меъёри ҳар як гиёҳро донистан дар кор ки дар кадом дору ва барои кадом бемор ту дору тайёр мекунӣ, аз ҳамон гиёҳ меъёри ҳамонро дохтан дар кор. ана мешавад доруҳои аз гиёҳҳое ки шифо мебахшанд. агар меъёрро надонӣ, корат таваккал ба худо мешавад. бемор ё шифо меёбад ё намеёбад. барое ки гиёҳ ин чизи химиявӣ нест, аз гиёҳ ҳеҷ кас зарар намебинад. вақте ки бо меъёр кор мекунӣ, фоидааш ҳасту зарараш нест. баъд мо аз устод дарсҳоро ёд гирифтан мегирифтем, бо ӯ ҳамкорӣ кардан мегирифтем. аз устод ҳунар ёд гирифтам, гиёҳҳоро шинохтам, аз кадом гиёҳ ба кадом гиёҳ дору аралаш кунӣ, ба кадом беморӣ тайёр мешавад ва оҳиста оҳиста ин ҳунарҳоро ман аз худ кардам. ва вақте ки мо ба Тоҷикистон баргаштем, дар ин ҷо ман аз устод боз ҳунар меомӯхтам, таҷриба мегирифтам ва дар китобхонаи устод зиёда аз 10 000 китоб буд ки устод ҳар як ин китобро мехонд. ин китобҳои ҳамааш аз духтурӣ буд, медисина ва тибби халқӣ. ва устод медонист ки дар кадом китоб кадом саҳифаашро хондан дар кор. ва ба ман мегуфт ки фалон китобро гир, фалон саҳифаашро хон, аз он ҷо дарав информатсия гир, ба худат конспект кун, ёд гирифтан гир. ва ман ин корро иҷро мекардам. аз библиотекаи устод китобҳоро гирифта, хонда, ба худам конспект карда тайёр кардан мегирифтам. ва устод мегуфт ки агар дар ҳамин Тоҷикистон завод дошта бошем ки мо аз гиёҳҳо дору тайёр кунем, на билки дору, аз гиёҳҳо приправа тайёр кунем ки ҳар як шахс дар хонааш приправа монад, қутича приправа монад, аз сари ин приправаҳо дар хӯрокҳояшон партоянд. ҳам фарзандояшон солим мемонанд, ҳам худашон, падару модар.